ассалому алайкум дӯстони азиз, аввалан бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе 25 сентябр. Дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем. $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1176 сомониву 61 дирам. дӯстони азиз, дар зери навор лайк монед ва ба канали мо подписатсия кунед. раҳмат барои дастгирӣ. ва 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомониву 10 дирам. расме ки шумо дар рӯи экран мебинед, оиди қурби рубли русӣ аз бонкҳо, масалан душанбеситӣ, бонки эсқата ва дигарҳо, ва чӣ қадар мешавад худатон дида истодаед. ва чӣ хеле ки мебинед, метавонед як бори дигар тафтиш кунед. ва 1000 юан баробар ба 74 сомониву 20 дирамро ташкил мекунад. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои лайк, раҳмат барои подписатсия ва раҳмат барои поддержка. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам.